дуруд дӯстон, инҷо шаҳри Москав аст, майдони сурх, яъне Красный площад. Красный площад ин таърихи қадима дорад. Нафароне ки инро медонанд хеле хуб, нафароне намедонед. Саволҳои зиёд ба ман дода шуд. Оиди Москав, оиди квота ҷудо кардан дар шаҳри Москав саволҳо шуд. вақте ки ман дохили киштӣ дар амон дарёи Москав видео пешниҳод кардам, баъдан саволҳо зиёд шуд. ва шумо гуфтаниам ки оиди квота савол додед. дар назар аст ба мо низ маълумот расид ки моҳи август квота ҷудо карда мешавад дар Сахрова. нафароне хоҳиш доред як маротиба ҳамон моҳи август, саршавии август ҳуҷҷатҳои худро гирифта рафта аз пеш аз Сахрова, яъне ки пурсед ҳамон ҷо ҳастанд, кормандон ба шумо мефаҳмонанд. агар ҷудо карда диҳанд, аризаи худро месупоред, анкета месупоред, ҳуҷҷатҳои худро месупоред, квота мегиред, дар асоси квота РВП мегиред, аз патент озод мешавед, медполис мегиред, медполис гирифтед, тавбати бепул мекунед. ҳамин қадар фоида дорад РВП гирифтан. баъдан ин майдони сурх аст, шаҳри Москав аст ва дар бараш мағозаи гум аст. нафароне ки аз дигар шаҳрҳои дури Русия савол медиҳанд, чунки Москавро боре надиданд, барои онҳо ман ин видеоро карда гуфта истодам, чунки онҳо боре наомаданд. имконият дошта бошед, ҳозир аз тамоми шаҳрҳои Русия турагентства ҳаст, омада ба автобус меоранду мебаранд, яъне тамошо ҳама ҷоро, ҷои таърихиро нишон медиҳанд, мефаҳмонанд. ҳатто хостелҳо, отелҳоро тайёр карда, ҳамон омаде рост, ҷои хоби шумо тайёр аст, шуморо дар автобус нишонда ҳама ҷоро тамошо медиҳанд. агар нафари худатон биёед ба воситаи самолёт, поезд, такси ва ғайра, хостел ҳаст арзонтар, гостиница ҳаст. масалан гирем, метавонед истода тамошо карда пурра рафтан мегиред. шаҳри Москав шаҳри зебо аст. дар бораи кор пурсидед, кор ҳам ниҳоят зиёд аст, маоши баланд дорад. 90% хориҷиён ва муҳоҷирон дар шаҳри Москав, гирду атрофи Москав зиндагонӣ мекунанд ва кор мекунанд. марҳамат, дар бораи Москав ман каме шаҳр медиҳам. дӯстон, нафароне ки мехоҳед фаҳмидан, дар шаҳри Москав анамин майдони сурх аст, Красный площад. баъд аз дар гирду атрофаш анамихел автобусҳои сурх, дуэтажа, сафеди якэтажа, нафарони махсус ҳастанд ки экскурсия мебаранд. кӯдаки то 7 сола бепул, ай 7 сола боло кӯдакон. сари ҳар як одам, масалан хо калон бошад, хо майда, аз 7 сола боло 1500 рубл бо анами автобусҳо мебаранд. 1-2 соат, 2.5 соат амин шаҳри Москавро яъне нишон медиҳанд, ҷойҳои таърихиро нишон медиҳанд, мефаҳмонанд. нафаре ки агар нахоҳад бо автобус гаштан, худаш дар метро, дар ҳар як истгоҳи метро, мисол парк ҳаст, паркҳои гуногун аст, метавонад ки масалан тамошо карда бо ихтиёри худаш дар ҳар як қадам қаҳвахона, ресторан. нафароне ки аз дигар областҳои дур омаданӣ бошед, масалан хуб мешуд ки коре кунед, ҳамин бо самолёт ки омаданӣ шавед, агар саҳар дар шаҳри Москав фаромадед, рост ба ҳамин площад, масалан Ленин, Красный площад, майдони сурх биёед, яъне метро хати то ҳамиҷа меоед, дар масалан дар автобусҳо ҷой мегиред, билет мегиред, ҳамроҳи фарзандон бошад, бемалол шаҳри Москавро, ҷои таърихиро мегардонанд. агар билет дошта бошед, саҳар омада масалан тамошо карда, бо шабонгоҳ парида рафтам, имконият мешавад ки бо абрат наравед. имконият бошад 2 рӯз монад 3 рӯз, ҳар як қадам гостиница, меҳмонхона пур аст дар шаҳри Москав. меҳмонхона аз яъне ки 4000 боло аст, 4000 рубл боло асту кам не. хостелҳо ҳам ҳастанд дар шаҳри Москав. дар ҳар як қадам бине анамихел самокатҳои электронӣ бемалол гирифта, мисол метавонанд ҳар як шахсияте ки агар ҳаминоро рондатона бемалол гирифта дар шаҳри Москав ҳама ҷора метавонанд ки худашон тамошо кунанд.
خودشون دیدن کنن از جای تاریخی